жеребьевкаи Евро 2024-ро мустақиман тамошо кардед? Агар карда бошед, пас метонед ки чӣ ҳодисаи шармандаворе рух дода буд. қуръакашӣ хуб мерафт то он даме ки ин ҳодиса рух доду ҳамагонро дар шок гузошт. Ин мусобиқаи Евро 2024 чанд моҳ баъд шурӯъ мешавад. Чемпионате ки дар қитъаи Аврупо мегузарад, аз 14 июн то 14 июли соли 2024 баргузор мешавад. Ба ҳамин хотир қуръакашии марҳилаи гурӯҳии он чанд рӯз пеш доир шуд ва бовар кунед, яке аз шармандатарин жеребьевкаи то ин дам шуда ба ҳисоб меравад. Дар мобайнҳои маросиме ки дар Гамбурги Олмон доир шуд, менеҷерону сармураббиҳо ва собиқ бозингарони мунтахабҳову дигар меҳмонон иштирок доштанд ки садои баде аз баландгӯякҳо баромад. Легендаи Манчестер Сити Давид Силва дар саҳна буд ки қуръакашӣ мекард ва ин садо ногаҳон пайдо шуд. Ҳамлагари испанӣ аз ин овоз ҳайратзада шуд ва намедонист ки чӣ кунад. Сараввал фаҳмидани он номаълум буд, вале баъдан маълум шуд ки он овози ҳамхобагие буд. Бале, овози ҷинси зан дар вақти ҳамхобагӣ. Дар вақти қуръакашӣ ин овоз аз куҷо мебаромада бошад? Инро дар навор қайд хоҳем кард, вале фаромӯш насозед ки ин ягона ҳолати шармандагӣ дар футбол нест. Дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. Пагоҳ садрнишини ҷадвали Премер-лига дастаи Арсенал бо Астон Виллае бозӣ мекунад ки бозии қаблӣ Манчестер Ситиро мувоҷиҳи шикаст намуда буд. Тамошои ин бозӣ бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибтар мегузарад ва то ҳам бо истифода аз коэффициентҳои баланди он метавонӣ маблағи худро бештар намоӣ. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TOUCHFOOD. Силкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. оғози сол буд ки дар барномаи варзишии Гарри Линекер ин кор боз такрор шуда буд. Аниқтараш дар бозии ҷоми Англия байни дастаҳои Вулверхемптон ва Ливерпул. Линекер бо Пол Инс ва Дени Мёрфи дар студия буданд ва бо Алан Шира ҳамсӯҳбат шуданд ки ҳамон овоз пайдо шуд. Линекер худро гум кард ва тасдиқам намуд ки намедонист ин садо аз куҷо баромада бошад. BBC баъдан барои ин садо аз тамошобинон манзарат хост ва ин бори аввал буд ки садои ҳамхобагӣ ба пахши мустақим монеа шуда бошад. 6 сол пеш рӯзноманигори сиёсӣ Эма Варди дар пахши мустақими BBC буд ки дар эфир садои ҳамхобагӣ пайдо шуд. ин корҳоро кӣ мекарда бошад? Рости ин маълумоти махфӣ набуд. Як марди пранк мекарда ин ҳолатро сабт карда ба YouTube партофта буд. Он навор бошад бештар аз 1 миллион тамошобин ҷамъ овард. Айнан ҳамин ҳолат бо барномаи Линекер ҳам рух дод. Марди пранк карда бо сабти ҳолат кард ва ба YouTube партофт. Номи ӯ Даниэл Ҷарвис аст ки бо лақаби Ҷарво машҳур шудааст. Ӯ пеш аз барнома дар студия телефонро пинҳон кардааст ки дар вақти занг задан садои ҳамхобагӣ мебаровардааст. Баъдан вақти пахши барнома ӯ ба ҳамон телефон аз рақамҳои номаълум занг мезанад ки садои шармандагӣ дар студия ва дар эфир пахш шудааст. Ҷарво аз муваффақияти пранкаш хушҳол шуд ва дар Твиттер бо фахр аз кораш ба дигарон хабар дод. Баъдан Линекер ҳам телефонро пайдо намуд ки садояш дар вақти эфир ба ҳамагон расида буд. ҳайрон нашавед, маҳз ҳамин Ҷарво буд ки садои ҳамхобагиро дар Евро 2024 ҳам ҷой кард. ин навбат ӯ вақтро кашол надод ва дар пахши мустақими худ ба ҳамагон нишон дод. Тамошобинон дар ҳолати зинда инро шоҳид шуданд. ин бача дар ҳақиқат беақл аст. боз баъзеҳо ӯро нобиға мехонданд. ин ягона пранкҳое нест ки ӯро машҳур карда бошад. ӯ дар финали Лигаи Чемпионҳои соли 2022 байни Ливерпул ва Реал Мадрид ба майдон баромад. бо Бейл каме суҳбат намуд. бо Вини, Азар ва Камавинга бошад пеш аз дастгир шуданаш аксҳои хотиравӣ гирифт. девона будааст. Михел не? Ин девона боз кадом корҳоро мекарда бошад? Шумо ягон пранки варзишии дигарро низ медонед? ҳатман дар комментария қайд карда навори ҷадидро мунтазир бошед. хайр дӯстон.